салом бинандагони азиз, ин оҳанг аз оҳанги халқӣ буд, аз сабти иҷрои устод ака Шариф Ҷӯраев тайёр кардем, яъне махсус барои дутор бо ангушзарфҳои гуногун нолаҳои махсуси дутор иҷро намудем. умедворам ки ин сози мусиқӣ барои ҳамагон шинос мебошад. мо имрӯз бо ҳамроҳии телевизиони Сафина тасмим гирифтем ки якчанд дарсҳои маҳорат дар бораи сози дутор ва анъана, сабкҳои иҷрои дутор ва рушди санъати дуторнавозии имрӯза омода карда бошем ва пешкаш кунем. Сараввал мехостам дар бораи таърихи ин сози мусиқӣ каме бошад ҳам маълумот диҳам. Дутор дар байни мардумони Осиёи Марказӣ, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва дар Афғонистону Эрон хеле машҳур буда бо шаклҳои гуногун амал мекунад. албатта дар ташаккули мусиқии суннати тоҷик хеле назаррас мебошад, чун дар жанрҳои фалак, рӯбоӣ, гуруғлӣ ва шашмақом бисёр истифода бурда мешавад. дар кишвари мо ду нави дутор амал мекунад, яъне дутори калони пардадор, яъне хеле ки шумо мебинед ин дутор аст, ва дутори майда бепарда, думра. ҳар яки инҳо аз ҷиҳати шакл ҷур кардан аз ҳамдигар фарқ мекунад. таваҷҷӯҳи мо бештар ба дутори калони пардадор мебошад. аввалин маротиба оид ба сози дутор олим ва мусиқидон ва оҳангсоз дар асри 15 Зайнулобудини Муҳаммади Ҳусайнӣ дар бораи дутор ва дар мусиқӣ мавқеи хос доштани дутор нақл карда буд. дар пардаҳои дутор мақоми ростро, пардаи мақоми ростро муайян карда буд. баъдан дар асри 20 олимон ба монанди Кароматов, Визго, Ҳакимов, Расултоев дар бораи созҳои мусиқӣ, боз дар бораи сози дутор ҳам якчанд мақолаҳо омода карданд, маълумотҳо оварданд. як зумра олимон ва мусиқашиносон ба монанди устод Абдували Абдурашидов, Қурбони Қурбониён, Султонали Худойбердиев ва дигар устодон дар бораи аз нигоҳи иҷрокунандагии худ боз корҳои илмӣ давом доданд ва дар бораи ангушзарфҳо, дар бораи мизробҳо ва нозикиҳое ки дар ин асбоби мусиқӣ вуҷуд дорад. албатта ин каме бошад мухтасар дар бораи таърихи дутор маълумот буд. анаку мегзорем ба сохтори дутори пардадор. дутор аз косахона ва гарданаки косахона ва рӯи тахта, даста, гӯшакҳо, харак, шайтонхарак, торгир, тордор ва аз ду тор иборат мебошад. пардаҳо яъне баста парда мебошад, аз 15 баста парда иборат аст ва хаспарда, 3 хаспарда иборат мебошад. хаспарда дар инҷо ҳамчун система дар инҷо бояд хаспарда бояд бошад, лекин мо инҷо баста парда омода кардем барои иҷрои мусиқии имрӯза замонавӣ. бояд ҳама пардо бояд амал карда бошад. хаспардо махсус дар инҷо байни солю ля часпонида мешавад ва дар байни рею ми. лекин хаспарда одатан часпонида мешавад, лекин ба хотири он мо бастем ки
имрӯз мусиқӣ ҳар гуна мо метавонем навозем, ё набошад бо ҳамроҳи ансамбл менавозем. дар ин вақт ин тезоб хеле лозим мебошад. аз ҳама муҳимтарин қисматаш ин тахтаи рӯи косахона мебошад. аз ин устодони дуторӣ мегуфтанд ин дили дутор аст, чунки аз ҳама садо, аз ҳама ширинии садо аз ҳамин чиз вобастагӣ дорад. агар мо ина шиканем ё ягон заҳм гирад, агар садо гум мешавад. вақте ки иваз мекунем, садо тамоман дигар мешавад. анакун мегузарем ба иҷрои дутор, ҳамон ангуштзарбҳои дутор. дутор танҳо бо ангуштон навохта мешавад ва аз ин қисмати даст ва бо ин қисмати даст илова мешавад. ангуштзарбҳои хеле сода дорад. барои нав ёдгир чорнавии ангуштзарбро ман нишон медиҳам. ин хеле сода аст. масалан гирем бо 4 ангушт бо ноҳуно ба поён, ҳам бо ҳамроҳии ангуштон ва ҳамроҳӣ аз ин қисмати даст истифода мебарем ба поён. ба боло бо ин ангушт. ё набошад дар охир бубинед, дар ин ҷо ангуштзарбҳо хеле оддӣ буд барои навохтани дутор. дар асоси ҳамин ангуштзарбҳо баъд ангуштзарбҳои махсус бо номҳои муайян истифода бурда мешавад. албатта ин хеле оддӣ. ҳамаи ангуштон ва даст аз ин қисматҳои даст яъне истифода бурда мешавад. вақте ки оҳанг иҷро мекунем, аз ин ангуштзарбҳо мо метавонем ҳолатҳои гуногун истифода барем, яъне ҳолатҳои гуногуни ангуштон. ва мисли масалан бо 2 ангушт ё ин ки инам 2 ангушт аст. барои фаҳмон шудан барои шумоён мо ба ангуштон рақам мегузорем. яъне ин ангушти якум аст, ангушти дуюм, сеюм, чорум ва панҷум. вақти ҳар як ҳолатҳои дастро бо ангуштон муайян мекунем. бо ин ҳолат сар кунем, агар фақат поён боло, поён боло, агар сурати тез навозем, агар ин ҳамон резе ки дар дутор истифода бурда мешавад, бо ин ҳолат истифода бурда мешавад, бо ин ҳолати даст. яъне ангуштон аз ин қисмати даст бояд қат бошад, ин ангушт рост ва озод бошад. барои иҷро намудани оҳанг ҳолати дарс, яъне ҳамон ангуштон хеле муҳим мебошад. 4 нави ҳамон ангуштзарбҳои оддӣ ҳаст. яъне боз якбор такрор мекунам. дуюм ангуштзарб, сеюм ангуштзарб, чорум, анакун бо ангуштон ором медиҳем. вақте ки дар иҷрои оҳанг ин ҳолатҳо истифода бурда мешавад. якум ангуштзарб ё набошад, ё ин ки бо ин яъне 2 ангушт истифода бурда истодам. ин ҳолат истифода бурдам. анакун ин ҳолат, яъне
яъне ангушти чорум ва панҷум. ҳамин тарз боқимонда ангуштзарбҳои оддиро метавонем навозем. ё набошад, ё набошад. албатта барои навёдгир аввал мо фақат ангуштзарбҳои оддӣ беҳолат, ҳама ангуштҳо бояд кор кунад ва дастон омӯхта шавад ёд метиҳем. Баъдан дар давоми дарсҳо аз ин ҳолатҳо огоҳ мекунем ва барои рушди техникаи ҳар як мутриб кӯшиш мекунем як чизи хуб омода карда бошем. Боз як чизи муҳим ин аст ки анамин банди даст барои навохтани сози мусиқӣ хеле муҳим аст. ин кистам мегӯянд, ҳамин банди даст. ин аввал барои рубобам, барои дуторам, умуман барои ҳамаи асбобҳои мусиқӣ ин банди даст бояд озод бошад. ҳатто дар мактаби мусиқӣ устодони мо мегуфтанд ки бо варзиш машқ кунед. Барои ҳамин машқҳо ҳаст, машқҳои даст бояд ин хел машқ кунем, баъд ин машқро бояд кунем. ин банди даст бояд озод бошад. Ва ангуштон албатта дар машқи ҳаррӯзаи мутриб рушд меёбад. Техникаи ҳар як мутриб аз худаш вобастагӣ дорад. дар иҷрои ҳамин санъати дуторнавозӣ мо ба ангуштон рақам мондем. боз як бор такрор мекунам, ин ангушти якум аст, барои дасти рост аст. барои иҷрои дасти рост, барои иҷрои ангуштзарбҳои дутор. ин ангушти якум, дуюм, сеюм, чорум ва инаш панҷум. ба хотири он ки аз ин сар накардем, чунки ин ангуштон ҳама вақт вазифааш бо ҳам поён задан ва ин ангушт фақат ҷавоб, яъне боло мезанад, ҷавоби ин зарбҳо метиҳад. ба хотири ҳамин чор ангушт, яъне якум, дуюм, сеюм, чорум ангушт ба поён мезанад. ин ангушт боло мезанад. Барои ҳамин якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум мондем. барои омӯхтани ҳамон нозикиҳои ангуштзарбҳо донистани ин ангуштон хеле муҳим мебошад. бо ҳамин дарси нахустини мо ба итмом расид. дар дарсҳои навбатӣ мо мегузарем ба ангуштзарбҳои махсуси дутор бо номҳои муайян. имрӯз хеле машҳур аст ба монанди чидазарб, сезарба ва зарби илова ва ғайраҳо. боз маълумот медиҳем ва ҳар яктаи ангуштзарбҳоро ба шумо нишон медиҳам ва ҳолатҳои дасти чап дар бораи иҷрои дутор гап мезанем. саломат бошед, то боздид.